Салом алейкум. Анаку дарси имрӯзае ки мо бо шумо мегузарем, ин дарс ҷамъ ва тарҳи касрхо. Ин акнун ҷамъ ва тарҳи касрхо мо бо шумо чӣ хел мефаҳмонем. Анаку дар ёд доред, мо дар мавзӯи шиносии бо касрхо якта нон кашида мебудем. Якта нон, хоб, нони калон чунин кара. Нонро ба 6 қисм тақсим кардем. Як қисми нона мисол масалан ман хӯрдам, ду қисми дигараша бародари ман хӯрдагиаст. Хоб, бародарам мехоҳад гуруснаи бад бидаст, бисёр хурсанд аст. Хоб, ин акнун гуфта кардем ки қисме ки ман хӯрдам, аз баси мо 6 та дорем, 1 тақсими 6 мешавад. Қисме ки бародарам хуб 2 тақсими 6 мешавад. Ин акнун ҷамъи касрхо чӣ маъни дорад? Ҷамъи касрхо яъне ки ҳар ду ҳамина, яъне ки ману бародарам ҳар дуамон дар якҷоягӣ чӣ қадари ҳамин нонро мо истеъмол кардем. Хуб, ина мекунем. Ин акнун як чиза мо бояд ба назар гирем ки барои ҷамъи касрхо бояд ки махраҷҳо якхела бошад. Дар поён 6. Дар инҷо мо дорем махраҷҳо якхел аст. Пас як хати дароз мекашем. Махраҷи дар поён якта менависем 6. Суратҳоя ҷамъ мекунем. Як ҷамъи 2. Як ҷамъи 2 ҳама медонанд, математика исмиш чӣ мешавад? Як ёки 2. Хуб, барои ҳамин ба калкулятор дар кор нест. Як ҷамъи 2 3 мешаванд. 3 тақсими 6. ин ҳамин буд ҷамъи касрхо. Хуб, бисёр осон. Махраҷ якхела, суратҳои ҷамъ мекунед. Ин акнун махраҷ ҳама вақт якхела нест. Баъзе вақтҳо мешавад ки махраҷҳо гуногун ҳастанд, дигар. Масалан 2 тақсими 3 ҷамъи 3 тақсими 4. Хуб, хаткашем барои ҷудо шудан. Ин акнун ина чӣ хел ҳал мекунед? Ки махраҷҳо якхела не. Барои ҳамин мавзӯи чӣ хонда гирдем? хикеу. Анакун хикеои ададҳои 3 ва 4 меёбед. Хуб, калонтарин тақсим кунем адади 3 ва 4. Хуб, 3 хикеуш ба зарбундаи сода тақсим мекунем. 3 ба 3 якта мерасад. Хуб, яъне ки 3 якта мерасад. Ин акнун хикеои 4 бошад, ба зарбундаи сода тақсим кунем 2 ба 2 якта мерасад. Хуб, ба зарбундаи сода тақсим кунем, ҷудо кунем агар. Ин акнун хикеои 3 4 мешавад. 3 зарби 2 зарби 4 ки баробари 12 мешавад. Баробари 12 махраҷи умумии ҳамин ҳардеш 12 будааст. Ин акнун мо бояд ҳар ду ҳамина ба як адад зарб занем ки ина 3 ба як адад зарб занем ки 12 шавад. 3 ба чанд зарб занем 12 мешавад? Ёфтем 4. Бале. Ин акнун бо 4 ба чанд зарб занем 12 мешавад? 3. Дуруст. Ин акнун як хосияти каср аст ки агар сурату махраҷа ба як адад зарб занед, агар худи қимати ҳамин каср тағйир намеёбад. Хуб, барои ҳамин мо ба 4 ба 3 зарб занем, қиматаш тағйир намеёбад. Хуб, ин акнун 4 кара 2 8 мешавад. 8 тақсими 12 ҷамъи 9 тақсими 12. Хуб, ин акнун дидед, махраҷошон якхела шуд. Чо мекардем? Як махраҷи умумӣ мемондем 12 до поён менависем. Махраҷҳоя 8 ҷамъи 9 ҳар душона ҷамъ мекардем. Хуб, дидед, барои ёфтани барои ҷамъ кардани касрҳое ки махраҷошон гуногун, мо бояд ки аввал махраҷи умумии инҳоро ёбем. Баъд зарб занем ки ина дидед чӣ хел дар инҷо кардем. Хуб, ин ҳамин сода карда шуд дар бораи ҷамъ ва тарҳи касрхо. махраҷҳои якхела, махраҷҳои гуногунанд. Накунед тарҳаш чӣ хел мешавад? Вале ҳозир ман аввал ина тоза мекунам ки аввал ҷо шавадам барои худамон. ҷо камтар кам шуда гидя. Хуб, ин акнун тарҳи касрхо бошад. Тарҳи касрхо бисёр осонанд, бисёр осон. Аввал масалан гем 8 тақсими 10 тарҳи 4 тақсими 10. Хуб, тарҳаша мисли ҳамин ҷамъ борем. Хуб, як хати каср мекашед 10 дар поён навист. 8 тарҳи 4 баробари 4 тақсими 10. тарҳи касрхо бошад. Агар махраҷашон гуногун бошад, бо ин ҳамин хел мекунед, ба махраҷи умумӣ биёред, ба ҳаминро ҳал мекунед ин мисолат. Накунед ҳама мисолҳои хеле осон мекунед. Якҷо мисол имтиҳонро равед намегӯед ки фақат 1 тақсим мешавад, ҷамъи 2 тақсим мешавад. Ин чизро намепурсанд бисёр. Ин гем як шиносӣ. Накунед дар баъзе ҷо меред, ана хеле мисол мешавад. 2 тақсими 3 ҷамъи 4 тақсими 5. Мекунед, ино мебинед, метарсед.
дуар. Лекин ин тарсидан барои дар кор нестем. Бисёр чизи як осон аст. Баъд ман нешафаҳмидам дар кор. Анаки ин чӣ хел тарс? Ина касрхои омӯхта мегӯем. Дар видеои якуми мо дар бораи касрхои дурусту нодуруст гап задагӣ будем. Масъалаи ош агар дар ёдатон бошад, дар бораи касрхои дурусту нодуруст гап задагӣ будем. Вақте ки касри омӯхта мешад, мо бояд касри омӯхтая анаку ба касри нодуруст табдил диҳем. Хуб, ба касри нодуруст чӣ хел табдил медиҳем? Махраҷа мегирем, банани ба ин адади бутунаш зарб мезанед. Хуб, 3 × 2 чанд мешад? 6, да? Хуб, 3 × 2 6, бана ин ҷамъ мекунед. 8. Хуб, ҷамъи 2. Дар сурат, ани сураташ мешад. 6 ҷамъи 2 8, да? Дар махраҷаш инами адади дар махраҷ будагиша менависед. 3, а? ҷамъи 4 тақсими 5. Хуб, инам фикр кардем. 6 2 8 мешад, а? 8 тақсими 3. Инам 8 тақсими 3 мо бана ҳамин баробар. ҳар ду ин ҳамин ҳар душун яъне ки баробар. Ҳар душун як қимата дорад. Хуб, инам ҷамъи 4 тақсими 5, а? Анко бо дидед бисёр осон шуд. Махраҷ ҷумлаша меёбед, а? Махраҷ ҷумлаша 15. 15 ба ин 5 та мерасад. 15 ба 3 чанд та мерасад? 15 ба 5 чанд та мерасад? 5 та. Бале. Маҷмӯи ёфтед, зарб мезанед. Бо чӣ хеле дар онҷо нишон додагӣ будем. Ҳамон хел ҷамъ мегиред. Инам буд дар бораи ҷамъатари касрхо. Хуб, умедворам ки ба шумо фаҳмо буд ва то дидори оянда.